барои иҷрои нақшаи кории ободониву бунёдкорӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ аз ҳисоби соҳибкорону шахсони саховатпеша ва сокинони бонангу номуси кишвар дар 3 соли охир беш аз 20 миллиард сомонӣ хароҷот гардидааст ки ин ба рушди иҷтимоиву иқтисодӣ ва пешрафту ободии шаҳру деҳоти мамлакат мусоидат намуданд. ин нуқтаро пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми навбатии солонашон ба Маҷлиси Олии мамлакат зикр намуда ба ҳамаи соҳибкорон, шахсони саховатпеша ва кулли мардуми Тоҷикистон барои дастгирии ташаббусҳои ҳукумат ва саҳмгузорӣ дар ободиву пешрафти мамлакат сипосу миннатдории самимӣ баён намуда буданд. сокинони ободгари ноҳияи Данғара бо пайравӣ аз ташаббусҳои созандаи Сарвари давлат кӯшиш менамоянд ки дар ободӣ маҳалли зисти хеш саҳмгузор бошанд. деҳаи Маликоваи ҷамъияти деҳоти сафобахши ноҳияи Данғара ки дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат ташкил гардидааст, марҳила ба марҳила инфраструктураи он мукаммал мегардад. ин деҳаи зебоманзар ки дар он зиёда аз 400 оила сукуна доранд, сокинонаш аз нохуб будани вазъи роҳҳои байни деҳа дар фаслҳои боронӣ танқисӣ доштанд. ин мушкилӣ бо саҳми фаъолони деҳа бартараф гардида истодааст. корҳои сохтмонӣ дар роҳҳои байни деҳаи Маликова бо ҳашари дастаҷамъонаи сокинон ва истифодаи техникаҳои роҳсозӣ бо маром идома дошта, ният доранд то ҷашни истиқлолияти давлатӣ ин роҳҳоро мумфарш намоянд. аз сиёсати бунёдгаронаву созандагии пешвои миллат тамоми мардуми ҷумҳурӣ илҳоми тоза гирифта ба навкориву ободгардонии кишвари худ, деҳаи худ, мулки худ машғул шуда истоданд. мо низ як гурӯҳ мардуми деҳаи Маликова ба ободу зебогардондани кӯчаҳои худ, деҳаи худ имрӯз ба ҳашари дастаҷамона баромадем. медорем ки роҳҳо ҳамвор мешаванд, кӯчаҳо зебо мешаванду чароғон мешаванд. ҳамчунин дар баробари тахту ҳамвор ва сангфаршнамоӣ дар ду тарафи роҳ ҷӯйборҳои бетонӣ насб намуда истоданд, то ки ин роҳ солиёни зиёд ба сокинон хизмат намояд. ба гуфтаи мутахассисон, як омили зуд вайрон шудани роҳҳои мунфарш гардида ин набудани ҷӯйборҳои обгузар дар шафати роҳҳо мебошад. иваз намудани симчӯбҳои фарсудаи барқӣ бо сутунҳои оҳану бетонӣ ин дар бехатарӣ ва кам намудани талафоти қувваи барқ мусоидат менамояд. фаъолони деҳа инро ба назар гирифта бо мувофиқа бо масъулини шабакаҳои барқи ноҳия ин мушкилии деҳаро низ бартараф намуда истоданд. ба ҳамин монанд сокинони дигар деҳоти ноҳияи Данғара сар карда аз хона ва деҳаи худ ба таври дастаҷамъона корҳои ободониву созандагиро анҷом дода ният доранд барои дар сатҳи баланд ва шоиста истиқбол гирифтани ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дастовардҳоро дар ҳама самтҳо назаррас гардонанд. Салоҳиддини Неъмат, Завқибек Абдураҳмон, ноҳияи Данғара, Ахбор.